Бародаро, чорта телефони арзон арзон гирифтагим. Я бародар гуфт, барои бачаам, барои бозӣ кардан. Ина Redmi Note, Redmi 8, Redmi 8, нархиш 200 сомон яка, доставкаш бепула. 200 сомон, доставкаш бепула. Растамуч када ғилдаги ина, бародар, ина тамошо кун. 200 сомта биги бира, нарх карточкаш дев телефонина. Се банчаш ясам. Инаш G8. Ина G8, G8 300 сом ая. Ия растамуч када ғилдаги ина 300 сом, 200 сом, ҳардаш 500 сом. Ина кадом дар хона мақсад ду бача дошта боши, я чаи бача тамети, я чаи бача тамети. 500 сом да телефон, телефон ай планшет аз он кор мекунад. Ҳардаш растамуч када ғилдаги. Инаиш Redmi Note 7, Redmi Note 7 550 сомон. Redmi Note 7 550 сомон, 100% ягон дар надорад. Инаиш Tecno ай. Tecno 750 сом, коробка дора. Ина бародаро, тамошо кунед. Шаҳри Бухтар, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Исмонай, бозори Фарғон, дукони 121 ай, бародаро. Бозори Фарғон, дукони 121. Ина бародаро, бин. Кадом шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, ай Кӯлоб, ай Данғара, ай Минобод, ай Сари Хусур, ай любой ҷо, бародаро, занг мезанем, биена алиш болошун. Айфону акция кардем, акция калон айфону хубчаш хати овардагим, айфон акция кардем. Бин, бародаро, марҳамат. Алиш болошун, любой кора мекунем. Бозори Фарғон, дукони 121.